Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Хӯрек 90. Ана як аз савол дод ки автомати ӯзо барои чӣ фоида дорад, фоидааш чия, мақсад чӣ рола бозӣ мекунад? Нигоҳ ки бародаро. Ина ман ҳам хеле мисол автомат чӣ кардагим, як аз савол дод барои автомати ӯзо. Ин агар дидеста бошед, нигоҳ ки мо тира мефаҳмонам ки чӣ рола бозӣ мекунад. Мисол ма ягон чиза ремонт мекунам, ягон плитара, ана шояд ягон камбудӣ дар дуриш ҳастай, ман намебинамаш. Мисол замикани. Мисол ира света мезанам, ҳамун мечтай дамиҷа мезанам, автомат ключат мекунем, инҷа гиром меша. Ҳамиам дарсша нишон додагим дар канал бинем. Света мезанам, мисол мечтара ключат мекунам, ҳамин ҷошда ҳамин автомат так мепартояд. Ана ки нигоҳ, уже медонам ки ҳамин чиз ана замикани дора. Ана ки замикани дора, уже бо медорам, мисол камбудиша мековам. Ана дар хонаҳо бисёр яхело автомати ӯзо мемонанд. Вай безебише ҳатто намай ку камтарак нам боша, вай хеле чувствительность срабатывать мекунад. Ина ҳози подъездода агар яхелода уже ҳама ҷуда омадеса, учучкора алиш доранд, ҳам хеле автомат дора бо паражда, ям хеле мисол автоматай, паражда бо як чизаки дига ҳам дора. Вай роли ӯзора бозӣ мекунад, да бародаро. Мақсад чизи нозук боша, тез мепартояд. Вай бисёр а як ҷиҳат хубае ва а як ҷиҳатам бо дилта мегирад, ай тез парт офтада. Вай ҳамун камбудӣ дора бародарҷон. Ана ки багем ҳамин қарола бозӣ мекунад ӯзо барои чувствительне ки ҷошда срабатват кунад. Тамом. Инам қа чизае ма гуфтам ба саволи ту ҷавоб гардонам. Чанд қа видео напарафтам бародаро. И завис да ихтона савол тема парафтан мегирам. Видео фақат шумо нозикиёшона ёд гирен. Ана ма багем ягон чиз скриват намекунем, чиста мехоҳам ки шумо ёд гиред. Хоб бародаро, Аллоҳ нигаҳбон, зинда бошед. Каналро подписатсия кунед, лайк фаромӯш накунед. Хоб, раҳмат.